ҳамарӯза дар шаҳри турсунзода баҳри солимии ҷомеа ва пешгирии касалии сироятии коронавирус ки имрӯзҳо дар аксари мамлакатҳои ҷаҳон ба қайд гирифта шудааст, корҳои фаҳмондадиҳиву дезинфексионӣ дар корхонаву ташкилот, муассисаҳои таълимиву тандурустӣ ва маҳаллаҳои аҳолинишин гузаронда мешавад. дар ташкил ва гузарондани чорабиниҳои таблиғотиву ташвиқотӣ аз ҷониби намояндагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ ва духтурони сироятшиносии беморхонаи марказии шаҳр, маркази назорати давлатии санитарии эпидемиологӣ, шӯъбаи кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиаи гражданӣ дар шаҳри турсунзода ба ҳозирин дар бораи безараргардонӣ ва пешгирии бемории сироятии коронавирус ки имрӯзҳо тамоми ҷаҳонро ба ташвиш овардааст, маслиҳатҳои муфид дода шуд. тибқи нақшаи чорабиниҳо дар тамоми ҳудуди шаҳр, дар ҷамоатҳои деҳот, дар манбаи бемориҳои сироятӣ аз ҷониби тамоми зернизомҳои ҳудудӣ ва навии низоми ягонаи давлатӣ оид ба пешгирӣ ва рафъи ҳолатҳои фавқулодда корҳои безараргардонӣ идома дорад ва ҳама шоҳиди он ҳастем ки имрӯз аз он ҷумла тибқи нақша дар ҷамоати деҳоти Қаратоғ, деҳаи Қаратоғ, дар тамоми кӯчаҳо ва тамоми марказҳои хизматрасонӣ корҳои безараргардонӣ идома дорад ва тамоми дар байни мардум корҳои фаҳмондиҳӣ рафта истодааст ва ҳамаи мо тасмим гирифтем ки вобаста ба безараргардонӣ аз COVID-19 ҳамарӯза ҷидду ҷаҳд мекунем. гурӯҳҳои корӣ ҷиҳати баланд бардоштани сатҳи маълумотнокии аҳолӣ вобаста ба пешгирии бемории коронавирус, суҳбату корҳои фаҳмондадиҳӣ ва расонидани тавсияҳои мутахассисон баҳри муҳофизат аз ин беморӣ бо усули хона ба хона ҷараён дорад. дар ин замина аъзои гурӯҳи корӣ аз сокинон даъват ба амал оварданд ки вобаста ба шароити ҳассосу ташвишовар ки имрӯз қариб дар тамоми кишварҳои ҷаҳон одамон ба мушкилоти вируси COVID-19 рӯбарӯ гардиданду ҳазорон нафари дигар аз ин дард фавт диданд, бояд масъулияти баланди шаҳрвандӣ нишон дода, қоидаҳои гигиенаи шахсиро ҳатман риоя намуда, тозагии манзилу муҳити зистро таъмин намоянд. дар давоми корҳои фаҳмондадиҳӣ инчунин таъкид карда шуд ки бо мақсади таъмини амнияти озуқаворӣ ҳар як сокини шаҳрро мебояд заминҳои назди ҳавлигӣ, президентӣ ва хоҷагиҳои ёрирасони ҷамоавиро оқилона истифода бурда, ҷиҳати гирифтани дустияи ҳосили маҳсулоти кишоварзӣ кӯшиш ба харҷ дода шавад. тибқи нақша дар ҳама ҳудудҳои маъмурӣ шахсони масъул бо вазъи манзилҳои истиқоматӣ, бунгоҳҳои тиббӣ, марказҳои саломатӣ, беморхона шинос шуда, дар шаҳр маъракаи безараргардонӣ пурзӯр карда мешавад.